Дар мавҷ барномаи иттилоотии «Хабар». Муовини нахуствазири Русия Алексей Аверчук ба Тоҷикистон меояд. Содироти 22 ҳазор тонна маҳсулоти Хуросони Разавӣ ба Тоҷикистон. Вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз нигоҳи сабти ҷинояткорӣ рекорд гузошт. Иштироки 10 паҳлавони тоҷик дар мусобиқаи Гренд Слеми Имороти Муттаҳидаи Араб. Дар Афғонистон 34 дармонгоҳ ба далели набудани доруворӣ баста шуд. Толибон ба Владимир Путин сипос гуфтанд. Намояндаи ҳукумати Федератсияи Русия, муовини нахуствазир Алексей Аверчук вориди Тоҷикистон мешавад. Дар ин бора ба ТАСС аз намояндагии тиҷории Федератсияи Русия дар Тоҷикистон иттилоъ доданд. Гуфта мешавад, ки ӯ дар конфронси ҳамкориҳои байниминтақавии Русия ва Тоҷикистон як ҳайатро роҳбарӣ мекунад. Ба иттилои манбаъ, мавзӯи аслии музокирот ҳамкориҳои иқтисодии ду кишвар дар бахши кишоварзӣ хоҳад буд. Чорабинӣ дар охири моҳи ноябр ба нақша гирифта шуда, он дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон баргузор мегардад. Ҷаводи Хазоӣ, сарпарасти созмони санъат, маъдан ва тиҷорати Хуросони Разавӣ, хабар додааст, ки дар 7 моҳи соли равон мизони содироти коло ва Хуросони Разавӣ ба Тоҷикистон 12 миллион долларро ташкил додааст, иттилоъ медиҳад хабаргузории Парс Тудей. Тибқи иттилои манбаъ, дар 7 моҳи соли ҷорӣ ҳудуди 22 ҳазор тонна коло содир шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта аз назари вазнӣ 484% ва аз назари арзишӣ 524% рушд доштааст. Ҷаводи Хазоӣ афзуд, ки бо таваҷҷӯҳ ба ҳамоҳангиҳои созмони тавсеаи тиҷорати Эрон, нишасти санъат, маъдан ва тиҷорати Эрону Тоҷикистон бо ҳузури ҳайати тоҷикӣ дар моҳи ноябри соли равон дар Машҳад баргузор мешавад. Дар Тоҷикистон афзоиши сатҳи ҷинояткорӣ ба мушоҳида мерасад, хабар медиҳад Агентии омори ҷумҳурӣ. Тибқи маълумоти охири ин ниҳод, давоми 10 моҳи соли ҷорӣ дар Тоҷикистон теъдоди ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда беш аз 20 ҳазор ададро ташкил додааст. Ҳамин тариқ, ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 5,2% афзудааст. Агентии омор ҳамзамон маълумоти марбут ба ҳар минтақаро низ нашр кардааст. Ба иттилои манбаъ, дар вилояти Суғд афзоиши ҷиноятҳо 8,8%, дар вилояти Хатлон 4% зиёд шудааст. Дар навоҳии тобеи марказ афзоиш ба 10,1% баробар аст. Афзоиши рекордии ҷинояткорӣ дар вилояти Бадахшони кӯҳӣ 20,6% гуфта мешавад. Зимнан, дар ин муддат дар шаҳри Душанбе теъдоди ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда 8,8% коҳиш ёфтааст. Теъдоди ҷиноятҳои вазнин ба қайд гирифташуда 4368 ададро ташкил додааст, ки нисбат ба моҳҳои январ-октябри соли гузашта 7,4% зиёд мебошад. Ба қайдгирии ҳодисаҳои куштор ва суиқасд ба куштор низ 11,7%, таҷовуз ба номус ва суиқасд ба номус 63%, дуздӣ 4,3%, ғоратгарӣ 45,8% зиёд шудааст. Бинобар иттилои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон, аз санаи 26 то 28 ноябри соли ҷорӣ дар шаҳри Абудабии Имороти Муттаҳидаи Араб мусобиқаи Гранд-слеми гӯштини дзюдо баргузор мегардад, ки дар он 10 варзишгари беҳтарини Тоҷикистон низ иштирок хоҳанд кард. Тибқи иттилои манбаъ, дар ин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ Шаҳбоз Саидаброров, Алиҷон Сафаралиев, Баҳром Сӯфиев, Сомон Маҳмадбеков, Муҳаммадраҳим Сарахонов, Ҳақназар Назаров, Хушвахт Идиев, Ҷаҳонгир Маҷидов, Комроншоҳи Усопириён ва Темур Раҳимов иштирок хоҳанд кард. Дар Афғонистон 34 дармонгоҳ комилан баста шуд, хабар медиҳад Толо Нюз. Ин кор пас аз он сурат гирифт, ки Иттиҳоди Аврупо ва Бонки Ҷаҳонӣ аз идомаи ирсоли кӯмакҳо ба бахши тандурустии Афғонистон даст кашиданд. Абдулбарӣ Умар, муовини вазири тандурустии ҳукумати Толибон, ба манбаи мазкур гуфтааст, Иттиҳоди Аврупо ва Бонки Ҷаҳонӣ ваъда дода буданд, ки то соли 2024 бахши тандурустии Афғонистонро дастгирӣ ва пайваста кӯмак мекунанд. Аммо ӯ иддао дорад, ки Иттиҳоди Аврупо ва Бонки Ҷаҳонӣ ваъдаи худро иҷро накарданд. Гуфта мешавад, авҷи коронавирус ба дармонгоҳҳо сарбории зиёд овард ва ба далели мавҷуд набудани доруворӣ беморхонаҳо баста шуданд. Дар ҳамин ҳол, феълан маркази тиббии Афғонистону Ҷопон дар шаҳри Кобул фаъол аст ва аз тамоми манотиқи ин кишвар гирифторони коронавирус барои табобат ба ин дармонгоҳ ба далели пардохт нашудани маоши табибон аксари онҳо корпартоӣ карданд. Сардухтури ин беморхона мегӯяд, муроҷиати беморон ҳоло бесобиқа аст ва эҳтимол дар ояндаи наздик имконоти ин дармонгоҳҳо ҳам тамом шавад. Мақомоти Кобул аз президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ва Вазорати дифои ин кишвар барои интиқоли кӯмаки башардӯстона изҳори сипос намуданд. Дар ин бора РИА Новости аз қавли раиси идораи ҳолатҳои изтирории Кобул Мирвайс Ватанмол хабар додааст. Ташаккури зиёд ба президенти Русия, Вазорати дифоъ ва шахсан ба вазири дифои Русия Сергей Шойгу. Мо хеле шодем ва интизори кӯмакҳои нав ҳастем, омадааст дар хабарнома. Ватанмол дар идома вазъи феълии Афғонистонро басо мураккаб арзёбӣ карда гуфт, кӯмакҳои ирсолнамудаи Русияро ба ниёзмандон дар Кобул тақсим мекунанд. Ба гуфтаи ӯ, ноамниҳои охир боис шуданд, ки муҳоҷирати дохилӣ дар Афғонистон рӯ ба афзуншавӣ ниҳад ва аксари муҳоҷирон маҳз маскуни Кобул шуда, дар ҳолати ниҳоят вазнин қарор доранд, илова кардааст ӯ. Ин мақомдори ҳукумати Толибон мегӯяд, зимистони дар пеш истода мушкили шаҳрвандони Афғонистонро боз дучанд мекунад. Ёдовар мешавем, ки ҳавопаймои Вазорати мудофиаи Русия 36 тонна кӯмакҳои башардӯстонаро ба Кобул бурд. Ин кӯмакҳо аслан маводи ғизоӣ ва доруворӣ буданд. Барномаи иттилоотии «Хабар». Аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.